пас аз ҷустуҷӯи 8сола як гурӯҳи таҳқиқотие ки аз ҷониби муассисаи Microsoft Пол Аллен сарпарастӣ мекунад ғарқ шудани киштии азими ҷопон Мусаширо кашф карданд. Мусаши дар соли 1942 дар баробари киштии хоҳараш Ямато ба кор андохта шуд. Соли оянда ба флагмани флотии асосии флоти императории баҳрии ҷопон табдил ёфт. ин ду киштӣ аз бузургтарин ва тавонотарин киштиҳо буданд, ки дарозияшон 862 фут 263 метр ва вазнашон 73 000 тонна буд. баландии максималии онҳо тақрибан ба 183 фут 56 метр расид, ки тақрибан ба баландии як бинои 16 ошёна баробар буд. Ямато ва Мусаши бо силоҳҳои асосии 46 сантиметрӣ муҷаҳҳаз шудаанд. Бузургтарин ва тавонотарин киштии ҳарбӣ Ямато ва Мусаши барои кӯмак расонидан ба Ҷопон дар мубориза бо қувваҳои бузурги баҳрии Иёлоти Муттаҳида дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ таҳризӣ шуда буданд. гарчанде ки японҳо дар аввал намехоҳанд ки парчамҳои худро дар роҳи зарар гузоранд, аз даст додани киштиҳои дигари ҷангӣ дар ҷанги Мидуэ 1942 ва ҷанги баҳрии Филиппин 1944 ақидаҳои онҳоро тағйир дод. 24 октябри соли 1944 Мусаши дар ҷанги халиҷи Лейте, ки пас аз фуруд омадани иттифоқчиён дар ҷазираҳои Филиппин ба вуқӯъ пайваст, зери оташи шадиди нерӯҳои Иёлоти Муттаҳида қарор гирифт. сарфи назар аз андозаи азими худ, Мусаши дар набард муҳофизати кофии ҳавоӣ надошт ва дар муқобили торпедоҳои душман осебпазир буд. ҳавопаймоҳои ҷангии Иёлоти Муттаҳида барои анҷом додани кор наздик шуданд. Мусаши дар тӯли беш аз 4 соат тақрибан 25 зарбаи мустақими торпедаро нигоҳ дошт. зиёда аз 1000 нафар аъзои экипажи киштӣ аз ҷумла капитан кушта шуданд. дар ҳоле ки киштиҳои ҷопон тавонистанд ҳудуди 1300 нафари дигарро наҷот диҳанд. дар тӯли тақрибан 70 соли пас аз ин шикорчиёни киштӣ кӯшиш карданд ва натавонистанд ғарқшудаи Мусаширо пайдо кунанд, ки мисли дигар киштиҳои ҷангии ҷопон дар канори худ номи худро надошт. гурӯҳи тадқиқотие ки аз ҷониби Пол Аллен миллиардер асосгузори Microsoft сарпарастӣ мекунад, 8 солро дар ҷустуҷӯи Мусаши сарф карда сабтҳои таърихии 4 кишвар ва инчунин маълумоти топографӣ зери баҳрро пеш аз ҷойгир кардани яхтаи баландтехнологӣ ва мошини дурдаст идора мекард. барои гузаронидани кофтикҳои худ дар авоили ҳамин моҳ Аллен эълон дошт, ки харобаҳои Мусаширо дар зери баҳри Сибуян дар Филиппин беш аз 3000 фут дар зери баҳр пайдо карданд. гурӯҳи экспедисия бо роҳбарии Роберт Крафт дар охири ҳафтаи гузашта як сафари мустақими видеоии зериобӣ анҷом дод. ҳарчанд киштии ҷангии ноком дар зери об якбора нопадид шуд, зоҳиран як бор дар зери об таркид, зеро пораҳои киштӣ дар қабати уқёнус пароканда шуданд. дар миёни харобаҳо наворҳо барои нерӯи императории Ҷопон як хризантема аз тик сохта шудааст, ки дар тӯли 7-10 сола дар қаъри уқёнус пусида буд. ин тафсилот аз ҷумла ба коршиносони баҳрӣ кӯмак кард то тасдиқ кунанд бо 90% итминон, ки ғарқшудаи воқеан Мусаши аст. дар сафар инчунин хисороти торпедаҳои Иёлоти Муттаҳида аз ҷумла камони катшуда ва зарбаҳои сершумор дар зери тапончаи асосии Мусаши омӯхта шуд. кашфи Мусаши дар саросари ҷаҳон аз ҷумла ва махсусан дар Ҷопон сарлавҳаҳои сарлавҳаҳоро ба бор овард. дар байни онҳое ки канали видеои мустақимро тамошо мекарданд, Шигеру Накаҷима, наҷотёфтаи ҷанги Лейте буд. техника оид ба зербатарии Мусаши, ӯ пас аз фармони афсари худ барои эвакуатсия кардан аз болои киштӣ ҷаҳида зинда монд.
ҳоло 94-сола Накаҷима аз хонаи худ дар Токио тури видеоиро тамошо кард. вай ба ширкати хабаргузории Associated Press гуфтааст ки мутмаин аст ки ғарқ шудани киштӣ ба далели лангар ва муҳри императории Мусаши будааст ва ба ҷуз ташаккур барои дастае ки харобаҳоро пайдо кардааст чизе надорад.